ассалом дӯстони азиз, шод ҳастам ки бо мо ҳастед. ҳозир барои шумо мехоҳам анами паплиноро нишон диҳам, барое ки ино распродажа шудагиянд ва беҳад хушрӯанд. Сангча доранд, сангчаҳошон тозаяй. Марҳамат, чӣ тавре ки медонед 100 сомонӣ буданд ино ва ҳозир ки сезон рафтаеста инора 80 сомонӣ распродажа кардагиянд. Каседа ки дар корай нависед анами намуд паплино ҳаст, доставка мекунем. набинед чӣ қадар хушрӯ. нархошон 80 сомонӣ. паплинои распродажа. доингои тоза якум сорт. нами гулош мондааст ка ҳаминоша распродажа кардиянд. касе ки мехоҳад худаш харидорӣ кунад, пас биёед корвон бинед. И видеорам аз контейнери 319 ба навор гирифтагим. ами паплинои распродажара метавонед худи шумо омада харидорӣ кунед. тарафи пажарка 0 дарвоза 1 ряд анами контейнери 319 омада гап занед ки анамихе ба мо доингои нигиндори 80 сомона нишон диҳед ва ё барои шумо пешниҳод мекунанд. набинед нами гуло аз ами бисёр мафрӯхтагӣ будам. аввали сезонда омадагӣ буд, ҳатто зимистонда омадагӣ буд. чанд ранг дошт. иниш боша гули навай. азиам ранг дошт, чанд ранг буд. ҳозир як рангаш мондай. чӣ тавре ки медонед бисёриё аз ма харидагӣ буданд. ҳамино 100 сомонӣ буданд нигиндоро. ҳозир боша наминора охири сезон нархошона нигиндорора 80 сомон кардагиянд. иниш бошад вайш 90 сомонай, барое ки сангаш бисёри бадай. санги чиай? чӣ меган 3D-ай. анишам амхе. доинг. анаям гули навай, ями нав як моҳ шид омаданша. ям распродажа шудагай. ҳозир дигар рангаш астай. то охира тамошо кунед, мебинед дигар рангша. анаи гулам хушрӯай евростилай. иям амин нарх 80 сомонӣ. нархи 3 метраш. анаинишам дӯстони азиз доинги беҳад фасон, сангчои тоза 80 сомонӣ. марҳамат, касе ки барои савдо мехоҳад гирифтан нависед. мисол ҳозир харид карда метавонед ки бо фурӯшед. ина марҳамат. бисёриё паплини арзон меган. ина бинед.